Хисравов Шурат! Акнун Хисравов Шухрат аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон пироҳани сурхдошта бинед вазни 57 килограмм Хисравов Шухрат ба майдон ворид мегардад. пешвоз мегирем ин варзишгарро аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон. Хисравов Шухрат аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон вазни 57 килограмм пироҳани сурхдошта воиста ба ринг ворид мегардад ва интизори ҳарифи аз Кунҷи Кабуд. Акнун Рустамов Искандарбек. Рустамов Искандарбек аз вилояти Суғд бо пироҳани Кабудошта ба майдон ворид мегардад. Интизори Рустамов Искандарбек! Рустамов Искандарбек вазни 57 килограмм. Гамани азиз инҷо каме иштибоҳ аст. Вазни 57 килограмм аст. Рустамов Искандарбек аз вилояти Суғд пироҳани Кабудошта вазни 57 килограмм ба майдон ворид мегардад. Дига ёдовар мешавем нагуни азиз ин мусобиқаи кушоди ҷумҳуриявии оид ба бокс байни калонсонон яъне миёни мардон ва бонувон баргузор гардидааст ки аз имрӯз аз 25 феврал то 28 феврал идома хоҳад ёфт. Имрӯз тақрибан аз вазни 51 килограмм то ҷамъи 92 килограмм бозигарон рақобат хоҳанд кард ва мо мунтазир мешавем, интизор мешавем ва бисёр рақобати бисёр ҷолибро хоҳем дид, чун дар оғози мусобиқот варзишгарон бисёр чолок ва ғайюр буданд. раунди аввал оғоз гардид. ин риштаи варзиш яъне бокс дар ақсои ҷаҳон ҳам тона дорад. алахусус миёни калонсолон ки размгарони бузурги ҷаҳониро ба олам муаррифӣ намудаанд, шуҷоатмандонро боз тарбият намудааст. ин нави варзиш бокс аз қабили Майк Тайсон, Мухаммад Али, Рой Ҷонс, Виталий Кличко, Мавзуна Чори ва Анвар Юнусов ин варзишгароне ки размгароне ки мо ёдовар шудем. ин бокс ин нави варзиш бисёр варзиши маъмул аст. на танҳо зарбаҳои дастҳо аст, инҷо ҳаракати пойҳо аст. мавқеъгирии варзишгарон раунди якум аст. ҳарду варзишгар аз маркази майдон шурӯъ карданд рақобатро. вазни 57 килограмм варзишгари пироҳани Кабудошта аз вилояти Суғд Рустамов Искандарбек бинед мавқеъ пешсафиро ишғол кардааст ва бештар кӯшиш карда истодааст бо намо зарбаи ҷеб, зарбаи озод, ҷеб ҳарифро саросима кунад, фирифта созад ва бо зарбаҳои дақиқ кросс бештар истифода барад, яъне зарба бизанад. инҷо мутаваҷҷеҳ мешавем ҳарифаш бошад аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон Хисравов Шухрат пироҳани сурхдошта аст. мавқеи яъне дифоъро ишғол кардааст. ёрш мавқеи тӯлонии дифоъ аст. истилоҳи ёрш яъне мавқеи гирифтани дифоъ яъне тӯлонӣ.
осон як зарбаи мустақим барои ҳариф зада шуд аз ҷониби хисрав шуҳрат аз вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон. боз мавқеи дифоъро ишғол кардааст ин варзишгар. аз паҳлӯ бисёр зарбаи дақиқ зад барои ҳариф ва ҳарифаш бошад Рустамов Искандар. унис кӯшиш мекунад як зарбаи дигар аз паҳлӯ худгирро кард. ҳолати клинч аст. ҳарду варзишгар дар ин ҳолат қарор доранд. як зарбаи дигар ба бадан аз ҷониби Хисрав Шуҳрат. бисёр фаул аст. дар ҳақиқат дар мадди аввал, яъне дар оғози раунди аввал бисёр ин варзишгари пирони сурдошта аз вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон Хисрав Шуҳрат яъне ҳолати дифоъро вақте ишғол кард. баъзан маврид тасаввур мекунем ки ин варзишгар шояд ками тарс ӯ фаро гирифтааст, ту ҳаракат намекунад. аммо раунди аввал ба анҷом расид ва дар раунди якум Хисрав Шуҳрат тавонист ду зарбаи ҳадафрасро бизанад барои ҳариф. ва мо мутаваҷҷеҳ мешавем аз намудҳои такрори суст карда шуда, то бинем ки чӣ гуна ин варзишгарон рақобат карданд. бале, ан ҳамин зарбаро ман дар назар доштам. бинед як маротибаи дигар аз ҷониби ҳарифаш низ Рустамов Искандарбек низ ду зарбаи мустақим иҷро гардид. ан ҳамин зарбаи мустақим ва аз паҳлӯ хук. инҷо хулосаи доварон аст. доварон бештар ишора мекунанд. интизори раунди дуюм мешавад. раунди дуввум. Второй раунд. Second round. раунди дуюм оғоз гардид нагони азиз. ин раунди дуюм аст. ҳарду варзишгар аз маркази майдон шурӯъ карданд. боз Хисрав Шуҳрат аз вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ин варзишгари пирони сурдошта. бинед боз мавқеи дифоъро ишғол кардааст. аз ин мавқеъ бинед ду зарбаи дигар барои худ сар дод. Рустам яъне Рустамов Искандарбек инҷо ба бадани ҳарифаш Хисрав Шуҳрат яъне ба ҷигар аз тарафи чап, яъне ҳозир мо навори такрориро мебинем чӣ гуна ин зарба ба ҷигар ба бадани ҳариф зада шуд. довар ин рақобатро манъ кард. довар ин дидорро манъ кард, чун Искандарбек Рустамов тавонист бо як зарба ҳарифро шикаст бидиҳад. бале, нокаути техникӣ. Победу одержал синий угол Рустамов Искандарбек. пирӯзии ин дидор Рустамов Искандарбек бо иҷрои зарбаи дақиқ тавонист ҳарифи худро ба нокаути техникӣ бифиристад ва инҷо ғолибиятро ба даст биёрад. Рустамов Искандарбек пирӯз гашт аз вилояти Суғд. акнун интизор мешавем ҷуфти навбатии ин дидорро. дар вазни 57 килограмм варзишгарон ба майдон ворид мегарданд. ан ҳамин зарбаро мутаваҷҷеҳ мешавем. як маротибаи дигар бале рост ба тан ба бадан аз паҳлӯи рост аз паҳлӯи бинед рости бадани Хисрав Шуҳрат зарба зада шуд бо дасти чап. бисёр дар зарбаи душвор аст. ин ҳолат бисёр ҳолати ногувор аст. каме таваққуф аст миёни доварон. инҷо
бояд яъне мавқеъгирии онҳо муайян гардад ки хулосабарории онҳо бояд низ ҳайати дигари доварон ба майдон ворид мегарданд иваз мекунанд дигар ҳайати доваронро Айдаров Оризу. ҳайдаров Бакалисис. оризу Абдуллоев Акмал. рефери марказӣ Маранасейнов Хабиб. ҳабиб муродусейнов Мирзоҷонов Оятулло. бале мирзоҷонов оятулло И приглашается ин доварони кунҷӣ ҳастанд боец ки варзишгарон Расулгул. холгузорӣ Малахбеков Муҳаммад. акнун бинандагони азиз вазни 57 килограмм ҷуфти навбатӣ малахбеков муҳаммад шаҳри душанбе пирвони сурх инчунин алимов исмоил вилояти хатгони шаҳри кӯлоб Кунҷи сурх Малахбеков Муҳаммад Душанбе. нагони азиз акнун варзишгарон ҷуфти навбатӣ ба майдон ворид мегарданд вазни 57 килограмм идома дорад дар ин вазн Алимов Исмоил. дорад ва ҷуфти навбатӣ ворид гашт малахбеков муҳаммад аз шаҳри душанбе камарбанди сурх ба майдон ворид гашт алакай ва рефиу алимов исмоил аз вилояти хатгони шаҳри кӯлоб яъне вазни 57 килограмм ба майдон ворид мегардад алимов исмоил вориди майдон аз кунҷи камон Алимов Исмоил Сирилмо. ҳарду варзишгар акнун ба майдон ворид гаштанд вазни 57 килограмм малахбеков муҳаммад шаҳри душанбе пирвони сурх алимов исмоил вилояти хатгони шаҳри кӯлоб пирвони кабуд омодаи рақобат ҳастанд варзишгарон бале рефери марказӣ ишора мекунад ба ҳарду варзишгар то тартибот ва қоидаҳои ин нави варзиш ва ё дар ҷараёни рақобат бударо риоя кунанд First round. раунди аввал оғоз мегардад оғози раунди якум варзишгари пирвони сурх дошта малахбеков муҳаммад бинед аз ҳарифаш бо қаду баст бартарӣ дорад ками қоматаш қадаш баландтар аст асан инҷо як хук аз самти паҳлӯ иҷро гардид боз ду зарбаи дигар инҷо каме ҳариф дар ҳолати ногувор гузошт ҳарифашро бинед боз на инҷо фикр мекунам бартари кулли дорад малахбеков мавқеаш бисёр олӣ аст дар пӯҳояш низ бисёр устувор истодааст бинед доза зарбаи дақиқе ки иҷро кард зарба зад ба
дастпуши ҳариф рафтид. Агар ба рӯяш мефтид шояд инҷо бинед. Бале, ҳолаки нокдаун аст. Ҳолати нокдаун аст. Ин ҳариф ҳисоб мекунад довар 1, 2, 3 то 10. Бале. Дастпушро ба боло бардор. Агар ин корро идома диҳад, боз метавонад ҳарифро ба нокдаун бифиристад. Ман фикр мекунам ки инҷо фикр мекунам ду зарбаи дигар. Аз ҳисоби бартарӣ инҷо Малахбеков Файзалӣ бинед чӣ гуна устувор аст. ду зарбаи дигар бинед, ду зарба, як зарбаи мустақим ва хук свинг аз паҳлӯ иҷро кард. инҷо ба нокдаун наздик аст. тамошо бинед, ба нокаут наздик аст. Нокаут ё нокаути техникӣ ё нокаут. боз нокдаун. Боз нокдаун ҳисоб мекунад довар. Аллакай дуюм нокдаун дар раунди аввал иҷро гардид. дуюм нокдаун дар раунди аввал иҷро гардид ва мутаассифона мо раунди дуюм ва сеюмро тамошо карда наметавонем, чун нокаути техникӣ рух дод ва Малахбеков Муҳаммад аз шаҳри Душанбе ҳамин варзишгар пирони сор дошта тавонист ғолибиятро ба даст биёрад, пирӯз бигардад ва ҳарифаш аз вилояти Хатони шаҳри Кӯлоб Алимов Исмоил ӯ низ тавонист рақобат кунад, аммо дар баробари ҳарифи худ, дар баробари ҳарифи бисёр устувори худ Малахбеков Муҳаммад истодагарӣ карда натавонист. мутаассифона инҷо ин дидор манъ карда шуд ва нокаути техникӣ ба инобат гирифта шуд ва пирӯзӣ ба нафи Малахбеков Муҳаммад гардид. Аз шаҳри Душанбе пирони сурх дошта. хулоса барори доварон интизор мешавем то муаррифӣ намоянд. Красный угол. Малахбеков Муҳаммад. бале инҷо ғолиби пирӯзиро Малахбеков Муҳаммад ба даст овард. ҳасан ва офарин мехонанд ин варзишгарро. дар ҳақиқат бисёр варзишгари ҳирфаӣ аст, маҳорати олӣ дорад. ин варзишгар қаҳрамони ҷумҳурӣ аст ва берун аз кишвар низ ҷоизадор аст. дар оилаи варзишгар ба дунё омадааст. ҳамин зарбаҳои назарраси ин варзишгар, зарбаҳои задаи ин варзишгар боис гаштанд ки ҳарифаш ба нокаути техникӣ меравад. як зарбаи дигар, ҳамин зарбаи мустақим боис кард ки дуюм нокдаун ҳисобида шавад ва ин дидор ҳад карда шавад. Лашкаров Комил. Лашкаров Комил рефери марказии дидор аст. Лашкаров Красного рига приглашается марказии боец дидор из Душанбе. ва доварони. Хафизов Мухиддин. акнун тамошобини азиз, боз вазни 57 килограмм идома дорад. Ҳафизов Муҳиддин, шаҳри ноҳияи тобии ҷумҳурӣ, шаҳри Турсунзода ба майдон ворид мегардад ин варзишгар. Ҳафизов Муҳиддин муқобили Убайдов Акмал аз вилояти Хатони шаҳри Кӯлоб. аввалин шуда Ҳафизов Муҳиддин бояд ба майдон барояд, гузарӣ мешавад. ёдовар мешавем доминагони азиз, вазни 57 килограмм аст. Талакай 2 ва 3 4 ҷуфти ин вазн рақобати худро нишон доданд. яъне пайсар шуд ва ҷуфти навбатӣ дидор дар вазни 57 килограмм
Ҳафизов Муҳиддин аз шаҳрнои Тобии Ҷумҳурӣ, яъне шаҳри Турсунзода ва Убайдов Акмал аз вилояти Хатлони шаҳри Кӯлоб рақобат хоҳанд кард. имрӯз 25 феврал соли равон 25 феврали соли 2023 рақобати варзишгаронро мутаваҷҷеҳ мешавем ва то 28 феврал мусобиқаи ҷумҳурӣ кушоди ҷумҳуриявӣ нома хоҳад ёфт ба бокс. Ҳафизов Муҳиддин вазни 57 боиси қайд аст, ки имрӯз яке аз нафароне ки соли 2020 дар шаҳри Токиои кишвари Пекин ба ҳайси довари марказии ҷумҳурии Тоҷикистонро муаррифӣ карда буд. Мансуров Муҳиддин аст, ки имрӯз довари асосии ин мусобиқоти кушоди ҷумҳуриявӣ оид ба бокс аст. Мансуров Муҳиддин довари дараҷаи 3 ситурадори APA аст. Ассотсиатсияи ҷаҳонии бокс ва довари дараҷаи байналмилалӣ низ ҳисобида мешавад. ин ифтихор аст, ки ин гуна яъне мураббиёну доварону варзишгарон, яъне онҳо низ дар сатҳи ҷаҳонӣ ва байналмилалӣ Приглашается кишвар варзишгар Убайдов Акмал. акнун интизор мешавем ҳарифи ин варзишгарро. Убайдов Акмал, вазни 57 килограмм, вилояти Хатуни шаҳри Кӯлоб. бо табассуми бисёр зебо варзишӣ марди ба майдон ворид мегардад. вазни 57 килограмм бор дигар бинагони азиз ба саҳми шумо мерасонем, ки варзишгарон дар майдон аллакай қарор доранд дар маркази майдон ва довари асосӣ қоидаҳои ва тартиботи дохили майдонро мефаҳмонад ва рақобат оғоз мегардад. Ҳафизов Муҳиддин шаҳрнои Тобии Ҷумҳурӣ шаҳри Турсунзода пирвани сор доштааст ва Убайдов Акмал аз вилояти Хатлони шаҳри Кӯлоб аллакай рақобат оғоз гардид. варзишгарон маълум аст ҳар ду варзишгар қавӣ ҳастанд аз ҳаракатҳои онҳо, чун як аперкоти зебо бо дасти чап Убайдов Акмал иҷро кард. бинед, Акмал мавқеи пешсафиро ишғол кардааст. зуд инҷо ҳарифаш чаро тоб мехӯрад, шояд худро ноинҷорис мекунад. дифои хуб дорад, аммо зарбаҳоро хуб қабул мекунад ин варзишгар аз шаҳри Турсунзода. Ҳафизов Муҳиддин албатта тамошобинони азиз, накдаун ҳисобида шуд. довар ҳисоб мекунад 1 2 3 4 то 8, яъне накдаун ҳисобида мешавад. дар раунди аввал як накдаун аллакай ба ҳисоб гирифта шуд. Акмал як аперкоти олӣ дигарро иҷро мекунад бо дасти чап. таваҷҷӯҳ кунед, инҷо боз аперкот. ин раунд танҳо ба зарбаҳои аз самти поён аперкоти ӯ бахшида шуд. бинед, бо дасти чап танҳо боз накдаун ва мутаассифона довари марказӣ, рефери марказӣ ин дидорро қатъ мегардонад ва пирӯзӣ насиби
убайдов Акмал аз вилояти Хатлуни, шаҳри Кулуб. Победу одержал синий угол Убайдов Акмал. Дар раунди якум ғолибият ро ба даст овард Убайдов Акмал аз вилояти Хатлуни, шаҳри Кулуб. Бу ҳисоби нокаути техникӣ тавонист ҳарифашро мағлубӣ кунад, дучори шикаст бидиҳад. Офарин, аҳсан, табрик мекунем Убайдов Акмалро барои пирӯзӣ ба даст оварданаш. мутаваҷҷеҳ мешавед навбаҳои такрориро. ҳанамин аперкот аввал як маротиба, се аперкоти бисёр олиро бо дасти чап иҷро кард, яъне зарба зад Акмал. бинед ҳанамин боз дуюм, сеюм, ҳозир як маротибаи дигар ва бале бо дасти рост аз самти паҳлӯ свинг аз масофаи наздик иҷро кард ва тавонист ба даст биёрад. Рефери на ринге. Носирҷон Азимов. хоб, Носирҷон Азимов рефери марказӣ, Ҳабибуллоев Сайҳомиддин. Сайҳомиддин Акимуллоев, Мирзо Ҷонов Оятолло. Оятолло Мирзоҷонов доварони Файзали. Кунҷи, И в красном было Файзали доварони Кунҷи Приглашается воен из Сахельской области. Йохомов Баҳодур. акнун боз вазни 57 килограмм идома дорад бинагони арҷманд. ду дидори дигар дар ин вазн аст ва боз вазни навбатӣ боро интизор аст. Ёқубов Баҳодур вилояти Суғд ва Саидализода Аминҷон аз шаҳри Душанбе навбатшигар дар вазни 57 килограмм рақобат монд. маҷмӯи варзиши обӣ фасли теннис аст ки имрӯз зиёда аз 200 варзишгарро ҷамъ овардааст. тақрибан 310 варзишгарон мардон ва 100 бонувон рақобат нишон доданд то ки роҳат бигиранд ва мусобиқаи кушоди ҷумҳуриятии олимпия бокс рақобати бонувон моро дар пеш интизор аст. имрӯз вазни 51 аллакай пасисар шуданд ва вазни 57 килограмм аст ки варзишгарон ҷуфти навбатӣ ба майдон ворид мегарданд. агар рӯ ба таърих биёрем варзишгарони муваффақи кишвар
дар ин риштаи варзиш яъне бокс аз соли 2000 шуруъ карда. Ба дастовардҳои назаррас ноил гардид. Хафизов Муйдинов, синюгал ринга. Его соперник приглашается. Манзуриман варжи Губайдов даврони Акмал. Атлон. ва вазни 57 килограмм аст акнун варзишгарон ба майдон ворид мегардад. Ёқубов Баҳодур вилояти Суғд ирони сургӯшта вориди майдон гашт ва ҳарифаш бошад Саидализода ҷон аз шаҳри Душанбе идоҳани қабул дошта. Ҳамин варзишгар боиста устуворона қадам зада вориди майдон мегардад ва рақобати ин ду таҳмкамро бо шоиф гашт. рефери марказӣ, дувори марказӣ ҳарду варзишгарро бале огоҳ мекунад. ҳам қонун ва тартиботи бударо ба онҳо пешниҳод намуда ва ё дувар месозад. ҳарон варзишгарон барои рақобатро шурӯъ кардан вале донгро интизор мешаванд. аллакай донг садо дода шуд ва раунди аввал оғоз гардид. ҳарду варзишгар аз маркази майдон шурӯъ мекунанд ва бисёр бо суръати тез, бисёр бо суръати баланд зарба мезананд. инҷо ҷеб иҷро мекунад варзишгари пирони кабуддошта аз шаҳри Душанбе Аминҷон Саидализода. гардишҳои бисёр олӣ дорад. бинед аз ду зарбаи ҳарифаш бо як нишеб ва гардиши олӣ фирор кард ва ду зарбаи дигар Ёқубов Баҳодур аз вилояти Суғд пирони сургӯшта иҷро кард ва ба бадани ва ба дастпӯшҳои ҳарифаш афтод. осон инҷо як ду ва сеюм зарба аз самти паҳлӯ хук иҷро гардид. яъне як зарбаи ҷеб, дуюм зарба зарбаи мустақим ва сеюм зарба боз як зарбаи мустақим дар иҷрои Аминҷон аз шаҳри Душанбе. осон инҷо як зарба ба додан иҷро гардид. гардиши бисёр хуб дорад Аминҷон аз шаҳри Душанбе пирони кабуддоштааст. таваҷҷӯҳ кунед ҳаракати пойҳои ӯ низ бисёр. як зарбаи мустақим зад ва як зарбаи дигар ба бадан. инҷо ишора мекунад боз аз чап ҷеб нишон медиҳад ва баъд аз ҷеб як зарба ба тан иҷро мегардад. ҳарифаш дифоъ карда истодааст. осон як аперкоти олӣ аз самти поён ва як зарбаи ҷавобии дигар дар иҷрои Аминҷон. ҷеб иҷро гардид. як зарбаи дигар ҳолати клинч аст. осон ҳарду варзишгар аз маркази майдон рақобат карда истоданд. инҷо Аминҷон ҷеб яъне дасти озоди худро, дасти пеши чапи худро бештар ба рӯи ҳариф гузошта ҳаракат мекунад. яъне бинед мегузароду зарба мезанад, мегузарад ва ба самти чап ва рост сайд степ ба истилоҳ ҳаракат мекунад. вале дувар ишора мекунад бо сар нишеб шудан қатъиян ман аст ва аз камарбанд пӯён зарба задан низ ман аст. инҷо як зарба ба бадан ба ҷигар бо дасти чап. бинед Ёқубов Баҳодур бештар ба паҳлӯҳои бадани ҳарифаш зарба мезанад. 0058.
мутаваҷҷеҳи наврҳои такроран. ولی اینجا ما متوجه شدیم و دیدیم که ورزشکاران چگونه ضربه‌های устувор ва дақиқро ба дигар задан. аз кадом мавқеъ дар раунди дуюм аллакай оғоз гардид, ин раунди дуюм аст ва аз кадом мавқеъ дар раунди дуюм ворзишгарон рақобат хоҳанд кард, мо мутаваҷҷеҳ мешавем. инҷо боз аз маркази майдон шурӯъ карданд. ёқубов баҳодур ворзишгари кӯрани сух дошта, бинед ҷеб ва як зарба ва бадан иҷро кард, бештар кӯшиш мекунад ба ҷигари ҳариф зарба бизанад, яъне ба тан, ба паҳлӯҳои бадани Аминҷон, чунки унҷо узвҳои бисёр нозук қарор дорад ва месазад ки бо як зарбаи сангинвазн ҳарифро бинед, боз анамунҷо бо анамун паҳлӯи бадан боз зарба зад рости ҷигар. боз инҷо Аминҷонро мебояд дасти рости худро бештар поёнтар нигоҳ дорад, дифоъ кунад паҳлӯи бадани худро аз зарбаҳои баҳодур. ворзишгари пирони сур дошта баҳодур дар раунди дуюм бисёр фаъол гашт, гарчанде ки мавқеъи дифоъро ишғол кардааст, гарчанде ки аз мавқеъи дифоъ зарба мезанад. ин боис мегардад, бинед анамин ҳолати дифоъро, ҳолати ёршро, дифоъи тӯлониро гирифтан сабаби мағлубият низ мегардад. ворзишгар аз худ ба худ тарсро як зарбаи дигар мустақим дар иҷрои Аминҷон. боз баҳодур бештар чӣ роҳе ки мекӯбад, чӣ роҳи ҳалле ки мекӯбад, рост зарба ба бадани Аминҷон аст, яъне бо дасти чап кӯшиш мекунад ки ҳамон қисмати бадани Аминҷонро дардноктар созад, то дардро бештар ҳис кунад Аминҷон ва ба замин биафтад. аммо Аминҷон низ ҳушёр аст, зирак аст, чолок аст ва бо дасти бинед росташ худро хуб дифоъ мекунад, чун дасти чап аҳсан бинед як зарбаи мустақими дигар бо дасти рост иҷро кард, бо дасти чап фиред медиҳад ҳарифро ва бо дасти рост зарбаи мустақим иҷро мекунад. баъд аз донг инҷо як зарбаи дигар зада шуда, аммо мутаассифона фикр мекунам ҳисобида намешавад ва хулосабарии доваронро боз мебинем. раунди дуюм ба анҷом расид. раунди сеюмро интизор мешавем. наврои суст кардашударо мебинем ки ворзишгарон чӣ гуна рақобатро нишон доданд. дувори марказӣ ду маротиба онҳоро нигоҳ дошт. асан анамин зарбаи аз паҳлӯ свинг аз масофаи дур ва наздик иҷро кардаи Аминҷон сабаб гашт ки бартари кулиро ба даст биёрад. инҷо боз мо мебинем дар ҷараёни рақобат ва баъд аз ба итмом расидани раунди сеюм. раунди дуюм. раунди дуюм аст, раунди сеюм аст. инҷо каме хато карданд, аммо
мутаваҷҷиҳ ба рақобат мешавем, чун раунди сеюм аст. ду зарбаи бисёр дақиқи баҳодур аз вилояти Суғд варзишгари Пирёни Суғд дошта. На, инҷо шуруъ шуви мухлисон ва мураббиён бештар садои онҳо баланд шуд, то инҷо тасаввур кардам ё нокдаун ё нокаут буд, аммо на, инҷо мисли ки тела дод арифашро. бини ду зарбаи тактикии бисёр хуб иҷро кард. 1-2, 1-2, 3 ва як зарбаи мустақим. ҳар ду варзишгар каме хаста гаштанд, бемадор гаштанд. чун раунди сеюм аз раунди ҳалшаванда аст. бояд тамоми қувва нерӯе ки доранд истифода баранд. ҷеба инҷо зуд зарбаро зад, аммо аз ҳисоби хуб дифои баҳодур натавонист аминҷон зарбаи мустақими худро ба рӯи ӯ бизанад, аммо аз паҳлӯ як зарбаи хук иҷро кард. ишора мекунад, садо баланд мешавад, ба ишкам, ба бадан, ба тан. инҷо худи варзишгар хулоса мекунад. боз ишора мекунад мураббиаш. аминҷон бояд зуд иҷро кунад, чун ҳарифаш бинед ҳам дар ҳолати дифоъ аст, ҳам дар кунҷи ринг аст. рефери марказӣ нигоҳ медорад ва боз рақобатро идома медиҳад. як зарбаи мустақим дигар инам ҳисобида мешавад бар рӯи ҳариф. ҳамин гардишҳо боис мешавад ки бештар варзишгарон хаставу бемадор шаванд. зарбаҳои дар ҳаво муаллақ задаи онҳо. як зарбаи дигар ба бадан аз ҷониби баҳодур. ба тан бинед, се зарба ба дасти чап. як зарба аз самти паҳлӯ хук бар рӯй ва як зарбаи дигар ба тан, ба бадан, ба рости ҷигар. аммо сонияҳои ба шумор боқӣ мондааст дар раунди сеюм. шояд дар сонияҳои бошумор ҳарду якдигарро латукуб кунанд, аммо ин бале раунди сеюм ба анҷом расид. бисёр хуб рақобат карданд. раунди сеюм ба анҷом расид ва хулосабарруи доваронро интизор мешавем ки дар раунди сеюм варзишгарон чӣ гуна рақобатро нишон доданд ва бартарии кулиро ки ба даст овард. интизор мешавем. ҳар ду варзишгар бисёр бемадору хаста ҳастанд. варзиш рӯҳан ва ҷисман инсонро ҳам тарбият ва ҳам омода месозад, аммо заҳмати зиёд талаб мекунад, арақи ҷабин талаб мекунад. хастагиву бемадориҳои тӯлониро талаб мекунад. замин хотир подош дар анҳамин гуна ҷойҳо албатта сайдализода аминҷон шаҳри душанбе камарбанди кабуд пирӯзиро ба даст овард. яъне дар се раунд тавонист бартарии кулиро ба даст биёрад. ин хулосаи доварони кунҷӣ буд ки ба довари марказӣ хулосаи худро равон карданд ва довари марказӣ кунҷи пирӯз гаштаро ба боло бардошт. навори такрории ин ҳоло бале инҷо бинед бисёр чӣ гуна зебо ва устувору дақиқ зарба зада шуд. аз паҳлӯ свинг иҷро гардид. акнун мо рефери на ринге Лашкаров Комилҷон Лашкаров, Султонов Абдуманов, Марадасейдов Хабиб, Муродов Қобилҷон. И в красном ринге приглашается боец из Уфта. ин майдон ҳастанд. Маликзода Ёқуб.
Sharipov Nuridin. Albatta, vazni 60 kilogramm. Vazni 60 kilogramm. Sharipov Nuridin Shari Dushanbe. Ba maydon mevaroyad. Inchunin Rahimov Abubakr az Shari Dushanbe. In varishgarin az Shari Dushanbe az Pironi Kabudoshta Arif Yunus. Anami Sharipov Nuridin vazni 60 kilogramm Shari Dushanbe Pironi Surxdoshta. Voredi maydon. Огромное гонялся vazni 60 kilogramm бордигari دوباره میشه. Sharipov Nuridin Shari Dushanbe Pironi Surxdoshta ba maydon баромад ва Rahimov Abubakr az Shari Dushanbe Pironi Kabudoshta низ у низ ба майдон ворид мегардад. Бо садои мусиқӣ ватандӯстона ҳисси миллӣ баҳодурона галерона ҷасурона ин варзишгари матини тоҷик ба майдон ворид мегардад. Кунҷи кабуд Раҳимов Абубакр шаҳри Душанбе аст. Ҳарду варзишгар аз шаҳри Душанбе ҳастанд ва рақобат хоҳанд кард. Шарипов Нуридин низ шаҳри Душанбе пирони сурх доштааст ва акнун дар маркази майдон қарор дорад ва интизори ҳарифаш мешавад ки ӯ низ ба маркази майдон наздик шавад. Дувар мешавад қоида ва тартиботи дохили майдондориро ва рақобат шурӯъ мегардад. Шарипов Нуридин ҳамроҳи Раҳимов Абубакр рақобат хоҳанд кард. инҷо акнун вазни 60 килограмм аст, каме вазбинтар назар ба дигар вазнҳои гузашта 54 ва 57 килограмм. Асан инҷо бале, инҷо ҳам зарба буд ва ҳам нобаҳангом ин ҳолат рух дод. Як зарбаи дигар аз паҳлӯ хуб иҷро кард варзишгари Пирони Кабудошта Абубакр. Бинед бо ду зарбаи дигар аз паҳлӯ иҷро гардид. Як зарба аз ҷониби Шарипов Нуридин ба бадани ҳарифаш. ҷеб боз ҷеб ва ду зарбаи дигар. бале ишора мекунад мураббии Абубакр ҷеб яъне даст зарбаи озод ва як зарбаи мустақим. Инҷо бинед ҳарду варзишгар зарбаҳои аксоламадро иҷро мекунанд ва яке мавқеи дифоъро ишғол кардааст ва дигаре мавқеи пешсафиро. Абубакр аз мавқеи пешсафӣ бинед ду зарбаи мустақим иҷро кард ва ҳарифашро дар ҳолати ногувор гузошт. Инҷо ҳарифаш дастонашро ба поён баровардааст. Инҷо як зарбаи хук аз паҳлӯ аз ҷониби Нуриддин Пирони сурхдошта. инҷо усули гӯштинро истифода бурд
қариб усули гӯштинро истифода мебурд Нуриддин, аммо дувар барои ишора мекунад. ҳушёр бояд буд. Инҷо танҳо бокс аст. вале ҷеб зарбаи ҷеб ин зарбаи омоданамоии дигар зарбаҳо аст, яъне бо ҷеб ишора мешавад ва дигар зарба барои задан омода мешавад. бо ду даст тела кард ҳарифро. агар каме наздиктар мебуд шояд ҳолати нокаутро мо медидем. баъзе зарбаҳо муаллақ ҳастанд, номуайян, чун ҳар ду варзишгар дар талоши. аҳсан, инҷо як свинг аз самти паҳлӯ аз рост иҷро кард Абубакр. боз ду зарбаи дигар. мутаассифона раунди аввал ба анҷом расид. фикр мекунам раунди якум буданд зарбаҳои дақиқ, аммо ҷолибият кам буд ва мо мунтазир мешавем раунди дуюмро, чун ин варзишгарон бисёр устувор ҳастанд ва зарбаҳои бисёр бо суръати баланд доранд. зарбаҳо яъне вале ҳамин ҷо буд, яъне ду зарба буд, аммо сеюм зарба мисли тела анҷом ёфт. Нуриддин инҷо бештар ба бадан зарба зада истодааст. Инҷо бинем наворҳои такрориро. ана ҳамин зарбаи охирини Абубакр зарбаи ҳалшавандаи раунди якум буд. бинед ду зарбаи мустақим бар рӯи ҳарифаш дод. ана ҳамин зарба буданд ҳолатҳои зарбаҳои пай дар пай. раунди дуюм оғоз гардид. нагони азиз, ин раунди дуюм аст. Абубакр боз дасти чапаш зарбаи озодаш дар пеш. сер ҳаракат аст. инҷо се зарбаи Абубакр ба нишон расиданд. медонед нагони азиз, инҷо бинед акнун ман пештар ёдовар шудам, чун кам ба назар мерасанд варзишгароне ки бо пойҳояшон боз ҳаракат кунанд, масалан бо рақсҳои мавзун мисли нобиғаҳои бокс Рой Ҷонс, Муҳаммад Али. ҳамин варзишгароне ки бештар ҳаракат мекарданд, мерақсиданд. рақсҳои варзиширо ман дар назар дорам бо пойҳо, яъне дар бокс вақте ҳаракат мекунӣ, яъне озодтар худро ҳис мекунӣ. инҷо боз ҳаракати бисёр лозим аст. инҷо як аперкот ва як зарба аз паҳлӯ хук дар иҷрои Нуриддин буд. ҳар ду варзишгар қавӣ ҳастанд. як ҷеби дигар дар иҷрои Абубакр. ҳар ду варзишгар дар ҷои худ, дар мавқеи худ истодагарӣ мекунанд. бинед намегузоранд яке якдигарро. ду зарбаи дигар аз паҳлӯ ва ҳолати клинч. ҳолати клинч бояд зуд довар ҷудо кунад. бисёр зарбаҳои дақиқ ва устувор доранд ҳар ду варзишгар. аммо аз лиҳози саросима шудан баъзан маврид бинед акнун Нуриддин мавқеи дифоъ ишғол кард. Абубакр бошад бинед аз анон мавқеи ишғолнавии пешинааш ки дар раунди якум бештар ҳаракат мекард, зарбаҳои зиёдтар иҷро мекард. аз паҳлӯ як зарбаи дигар аз свинг аз масофаи дур иҷро кард Абубакр.
боз як зарбаи дигар, ҳамон зарбаи навбатии Абубакр ба дифои ҳариф расид, яъне ба дастпуштҳои ҳариф расид. раунди дуюм ба анҷом расид. Мутаваҷҷеҳ мешавем ба наврҳои такрорӣ ва баъдан интизори раунди сеюм гардим. ман ҳамон зарбаҳое ки иҷро кардан ваҷ бинед. Абубакр аввалин шуда зарбаро аз паҳлӯ хукравон кард ва аксул амал дар ҷавобан ҳарифаш Нуриддин ду зарбаи дигар, яъне як зарбаи мустақим ва свинг иҷро кард. бинед як ду зарбаи дигар. мураббиён бо шогирдонаш шон машварат карда истоданд. яъне дар ҳар як раунд ҳар як мураббӣ ба шогирди худ як нақшаи нав, як стратегияи дигарро пешниҳод менамояд, чун ҳар баҷгар хос, яъне тактикаи нави худро дорад. раунди сеюм боз зарбаи рост мустақим ба рӯи Абубакр зад. Нуриддин ӯро баръакс бедортар, ҳушёртар гардонд зарбаи Нуриддин. бинед инҷо баръакс зарбаҳои онҳо якдигарро ҳушёр мегардонанд. дар дигар дидорҳо масалан зарбаҳои варзишгарон онҳоро баръакс мондатар, рӯафдодатар. ин варзишгарон бошад се раунд аст, ҳоло ҳам ҷасур ҳастанд, ҳоло ҳам фаъол ҳастанд, ҳоло ҳам ташнаи якдигарро зарбаборон кардану усули хоси тактикиро нишон додан аст. асан ба ин ҳарду варзишгар бисёр хуб рақобат кард. як аперкоти зебо иҷро кард, зарба зад, аммо мутаассифона ба нишон нарасид. ҳолати клинч аст, бештар ҳолати клинч рух медиҳад. ҷеб дар ҷои Абубакр, боз ҷеб, ана дуюм ҷеби Абубакр ба ҳадаф расид. Нуриддин низ канор намеистад, ду ҷеб зарба зад ба рӯи Абубакр. Абубакр бинед дар пӯяш хуб мерақсад. ҷосон ду се зарбаи дигар дар ҷои Нуриддин, як аперкот ва ду зарба аз самти чап ва рост хуб свинг иҷро кард. на инҷо ҳолати тасодуфӣ аст ногувор. на ба василаи зарбаи ҳариф ғалтид, яъне ба василаи ҳолати тасодуфӣ худ лағжида афтид. инҷо як зарбаи дигар ба бадан иҷро кард. вазъи омодабошии ҷангӣ, яъне варзиши ин ду варзишгар бисёр хуб аст. қувваву нерӯи онҳо низ бинед, ҳар лаҳза ҳаракат, ҳар лаҳза зарба ва дар пайи як усули нав иҷро кардан ҳастанд. боз бештари зарбаҳои ҳавоӣ доранд ва пай дар пай низ ҳастанд. гӯё ки маслиҳат карда бошанд ин ду варзишгар ки ҳамзамон зарба мезананд. аммо ин инҷо озод аст. сониҳои бошумор боқӣ мондааст. ҳолати клинч аст. бале, дар ҳолати клинч акнун садо дода шуд ва раунди сеюм ба анҷом расид. акнун мутаваҷҷеҳи хулосабарорӣ, доварони кунҷӣ ва доварии асосӣ дидор мешавем. ки дар ин дидор пирӯз гашт ва ки ғолиб мегардад, интизор мешавем. идовар мешавам вазни 60 килограмм. аввалин шуда Шарипов Нуриддин аз шаҳри Душанбе ҳамин варзишгар пирони сурух дошта ва Раимов Абубакр пирони Кабудоста аз шаҳри Душанбе инҳо рақобат карданд. Единогласным решением судей
бале тамошобини азиз, новобаста аз оне ки Шарипов Нуриддин пирани сух дошта бештар бешак шумо хуб баромад кард. Мутаассиф аз худаш. Чаро ин гуна рақобат кардам, аммо бисёр рақобати зебо буд дар иҷрои ин ду варзишгари нерӯманд. Дар охири кор Раимов Абубакр пирани ка будошта ғолибиятро ба даст овард. Ҳасан мехонем ба ҳар варзишгар мутаваҷҷеҳ мешавем навори такрори. аз сабаби ҳозир нашудани варзишгар Шарипов Амирҷон ғолибият насиби Азимов Расул аз шаҳри Душанбе дода мешавад. хуб, бинагони азиз, шумо низ шунавидед акнун вазни 60 В связи с неявкой бойца Шарипов Амирҷон из Саратовской области победа присуждается Азимову Расулу Душанбе. яъне вазни 63-65 килограмм бояд варзишгарон ба майдон мебаромаданд. Шарипов Амирҷон ва Азимов Расул аз шаҳри Душанбе, Шарипов Амирҷон аз вилояти Сухт. мутаассифона Шарипов Амирҷон ташриф наовард бо сабабҳои узрнок ва ғолибиятро ба ҳарифи ӯ Азимов Расул аз шаҳри Душанбе доданд. яъне Азимов Расул дар ин дидор пирӯз гашт. акнун мо мутаваҷҷеҳ мешавем ба дидори навбатӣ вазни 60 килограмм Сафаров Умед аз шаҳри Душанбе ва Сагизов Бахтувар аз вилояти Хатлони шаҳри Кӯлоб. ҳозирини гиромӣ, бинандагони азиз, мову шумо якҷо мусобиқаи кушоди ҷумҳуриявӣ оид ба бокс миёни калонсолон, яъне бонувону мардон шо карда истодаем. ҳузури шумо аз шаҳри дирлабӯи кишор, шаҳри зебои кишорамон Душанбе, маҷмӯъ асри теннис аст. барои шумо шӯраи Абдурабӣ Рабизода аст. акнун Сафаров Умед вазни бали 60 килограмм. Сафаров Умед шаҳри Душанбе камарбанди сурх ба майдон ворид мегардад бо садои мусиқӣ. акнун бинандагони азиз, баъд аз ин варзишгар аз кунҷи кабуд Сагизов Бахтувар аз вилояти Хатлони шаҳри Кӯлоб ба майдон ворид мегардад ва мутаваҷҷеҳи ин дидор мешавем. албатта Сагизов Бахтувар вазни 60 килограмм аз вилояти Хатлони шаҳри Кӯлоб акнун ба майдон ворид мегардад ин варзишгар ва мутаваҷҷеҳи ин рақобат дар вазни 60 килограмм ки охирин ҷуфти ин вазн аст интизор мешавем.
бармешавем. Вазни 60 килограмм Шариф Сафаров Умечари Душанбе, Пирвани Сурдошта ва Сагизов Бахтовар, вилояти Хатмони шаҳри Кӯлоб, камарбанди Кабут аст, ки акнун дар канори рингҳо ҳарду варзишгар қарор доранд ва дувори марказӣ онҳоро ба марказ даъват мекунад ва рақобат шурӯъ мегардад. Бойцы на середину ринга. Первый раунд. ҳар қадаре ки вазн бештар гардид, ҳамон қадар варзишгарон нерӯмандтар, қавитар гардидан мегиранд, чун вазни гаронвазнҳо низ онҳо низ метавонанд бо як ҳаракати худ куллан ин дидорро тағйир бидиҳанд. асан инҷо як зарба аз самти паҳлӯ хук иҷро гардид ва дуюм зарбаи хуке ки аз самти паҳлӯ иҷро гардид ба дифоъ ба дастпӯши ҳарифаш зарба зад. Сагизов Бахтовар, пирвани Кабут дошта ин варзишгар. Як зарба дигар ба паҳлӯи бадан, ба ҷигар, ки бештари варзишгарон бисёр меписанданд ин усулро иҷро кардан, ин зарбаро. Чун мо шоҳид шудем 4-5 дидор пеш шоҳид шудем ки варзишгарро бо як зарба ба замин афтонданд ва нокаути техникӣ ҳисобида шуд ва рақобат қатъ гардид. аз ҳамин хотир ин имкон дорад, имконпазир аст ки бо як зарба задан тақдири дидор ҳал шавад. ҳарду варзишгар аз маркази майдон рақобат доранд ва оҳиста бе саросимагӣ онҳо якдигарро мисле ки омӯзиш карда истоданд, рақобат доранд. инам як усул аст, инам як тактика ва стратегияи варзишгарон аст ки аз самти мураббӣ пешкаш мегарданд ва шояд дар раунди аввал онҳои дигарро меомӯзанд. мутаваҷҷеҳ мешавем. асан инам мисли гӯё ки ҳама аперкот, ним аперкоту ним хук аз паҳлӯ буд бо дасти чап. боз як зарбаи дигар хук аз масофа, зарба аз паҳлӯ аз масофа зада шуд бо дасти чап. Сагизов бисёр хуб асан инҷо бинед боз нокдаун ишора мекунад варзишгар. чаро не ман интар набуд, аммо бо як зарба аз паҳлӯ хук аз масофа Сагизов тавонист ҳарифи худро ба нокаут фиристад, ба нокдаун фиристад. иштибоҳ буд, яъне ҳарифро ба нокдаун танҳо фирист, боло нокаут нашудааст. боз ҷеб бинед 3-2-3-4 ҷеб бо дасти пеш иҷро кард. боз дасти чапи Сагизов. Бахтовар бисёр фаъол аст, бисёр фаъол аст. бо дасти чап ҳаракат мекунад озодона ва бо дасти рост як зарба иҷро мекунад. раунди якум ба анҷом расид ва наврҳои такрориро мо мутаваҷҷеҳ мешавем чӣ гуна анамон ҳолати нокдаун ба вуқӯъ пайваст ва ҷебҳои бисёр фаъоли Сагизов Бахтовар чӣ гуна масалан ба нишон расиданд. ҳамин зарба бинед аз паҳлӯ хук аз масофаи дур иҷро гардид. боз бинед боз як аперкот, як зарба ба бадан ва як зарбаи дигар аз самти паҳлӯ хук. анамин ҳолатро боз як маротибаи дигар бинед анамин аперкоте ки иҷро гардид пеш аз зарбаи мустақим ҳолати нокдаун буд ва аз ҳамин хотир довар ҳисоб шуд. раунди дуюм аст. бинагони арҷманд мутаваҷҷеҳ бошед.
инҷо раунди дуюм оғоз гардид ва варзишгарон бале С явным преимуществом в этом бою победу одержал Сагизов. бо бартари кулӣ инҷо бинандагони азиз бо бартари кулӣ ғолибиятро Сагизов бахтовар ба даст овард чун инҷо мураббӣ низ ҳақ дорад варзишгари худро нагузорад чун саломатии ӯ муҳим аст саломатии ӯ бештар яъне муҳимтар аст аз ин рақобате ки шояд зарар биоварад замин хотир мураббии ӯ розигӣ дод ки ӯ дигар идома дода наметавонад муаққат гардад аҳсан мехонем ба ҳарду варзишгар ва мунтазир мешавем дидори ҷуфти навбатиро дар вазни 67 килограмм. Дар пешморо вазни 67 кило интизор аст. мутаваҷҷеҳ мешавем бинандагони азиз акнун моро вазни 67 килограмм интизор афт ки дар ин вазн боз вазнишгарон рақобатҳои бисёр ҷолиб нишон медиҳанд бо мо буданро фаромӯш накунед вазни 67 килограмм ҳамакнун баъд аз чанд лаҳза оғоз мегардад ва варзишгарон ба майдон ворид мешаванд Рефери на ринге. Абдуллоев Хуршед. Боковые судьи. акнун мебонем азиз бармегардем ба дидори навбатӣ абдуллоев хуршед рефери марказии ин дидор аст ва вазни 67 килограмм яъне дар анамин вазни 67 килограмм варзишгарон рақобат хоҳанд кард мунтазири варзишгарон мешавем вазни 67 килограмм амаков юсуф шаҳри душанбе пироҳани сурхлошта ба майдон ворид мегардад амаков бисёр бо як табассум бо як хушҳолӣ далерӣ табассуми варзишӣ таъби чоқ таъби болида баъд аз табассум каме боз ҷиддитар шуд аммо аз ҳаракатҳои ӯ маълум аст бисёр ҷавон варзишгари хушбин аст мунтазир мешавем ва интизори рақобати амаков юсуф аз шаҳри душанбе ки пироҳани сурх дорад вазни 67 килограмм ва бинандагони азиз рақиби ӯ рақиби амаков юсуф аз шаҳри душанбе буқаҷони одилхон аз вилояти хатуни шаҳри кӯроб аст ки ҳамзамон бояд ба ринг барояд ба саҳми шумо мерасонем ҳаводорони азиз ки баҳодир усмонов варзишгари умедбахши кишвари тоҷик биҷгона самадова инчунин ниматоллоев шаҳбоз шоиразо қарнаев музаффарзода меҳриноз қосимов сумайя ақназарова рафзо ин варзишгарони умедбахши кишвари мо ки ҷумҳурии тоҷикистонро ҳам дар бозиҳои олимпӣ муаррифӣ карда буданд ҳам дар чемпионатҳои байналмилалии ҷаҳонӣ онҳо низ дар ин чемпионати мусобиқаи кушоди ҷумҳуриявии оид ба бокс иштирок хоҳанд кард ва ҷолибият дар он аст ки мо онҳоро дар кишвари худ дар ватани худ дар мусобиқоти ҷумҳуриявӣ хоҳем дид ки чӣ гуна онҳо рақобат мекунанд мунтазир бошед интизор бошед мусобиқаи кушоди ҷумҳуриявии оид ба бокс миёни калонсолон аз имрӯз аз 25 феврал то 28 феврали соли 2023 хоҳад ёфт ва имрӯз низ пагоҳи дигар низ шумо пайгир бошед чун мусобиқа ва варзишгарон мусобиқаи сатҳи
баланд аст ва варзишгарон истиқболи хуб диданд. вазни 67 килограмм Амаков Юсуф, шаҳри Душанбе, Фурқатҷони Одилхон, вилояти Хатуни, шаҳри Колон. Silver, Furqatjoni Odilxon. Бойцы центринга. Первый раунд. раунди аввал аст бинагуни аҷманд акнун дар вазни 67 килограмм варзишгар қуввати худро нишон медиҳанд ва мо низ таваҷҷӯҳ мешавем. гузориши мо аз шаҳри Душанбе аз маҷмӯаи аршиёбии асри теннис ки воқеъ дар наздики дочоб ва донишгоҳи тарбияи ҷисмонии ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад, наздиктар он ҷо гузашта истодааст. даври якум аст. Фурқатҷони Одилхон пирони кабуд дошта, мавқеъи пешсафиро расовард, аммо як зарбаи бисёр нозук ба рӯи худ қабул кард ва ишора мекунад, аперкот ишора мекунад, дасти чапҷеб, аммо ишораҳои ӯ, яъне Фурқатҷон баръакс рӯй дода истодаанд. ҳарифаш Амаков Юсуф аз шаҳри Душанбе, яъне пирони сол дошта, истифода бурда истодааст ин ҳаракатҳо ва амалҳои ҳарифашро. осон ду зарбаи мустақим дар иҷрои Фурқатҷони Одилхон. боз аз дасти чап ба рӯи ҳариф зарба зад. Амак нокдаун меҳисобад дувари марказӣ. ҳарчи вазн бештар гардад, ҳамон қадар зарбаҳо қавитару нерӯмандтар гардидан мегиранд. аз ҳамин хотир мо вазни 67, яъне мутаваҷҷиҳи вазни 67 килограмм. баъд аз ин вазн боз 71 килограмм боз мешавад 86 ва баъдан ҷамъи 92 ки вазнҳо бештар мегарданд ва зарбаҳо низ қавитар мегарданд. ҳолати нокдаун ва нокаут низ бештар мегардад. боз ишора мекунад мураббӣ Амакҷон. ду зарбаи дигар. ҷеб бо дасти пеш. аммо зарбаҳои Амакҷон ба нишон намерасанд, чун мавқеъи дифоъро ишғол кардааст ва бештар кӯшиш мекунад, яъне аз зарбаҳои ҳариф гурезад. ин фоли кори хуб нест. раунди якум ба анҷом расид ва ҳозир мо мутаваҷҷӯҳ мешавем ки анамон ҳолати нокдаун чӣ гуна рух дод ва дар навъҳои такрорӣ мо хоҳем дид. машварати мураббӣ бо шогирдаш чӣ гуна бояд ҳаракат кунад. албатта ин навъи такрориро акнун мутаваҷҷӯҳ мешавем. ду зарба зад ва фирор кард. Амакҷон набояд ин корро мекард. ан ҳамин ҳолат. як зарбаи мустақим бо дасти рост зарбаи мустақим сабаб гашт ки ҳолати нокдаунро
خوبی راوندی دو раунди дуюм سکند راوند раунди дуюм оғоз гардид акнун амакҷон яъне амаков Юсуф бояд ҳолати фаъолии худро баргардонад то ҳисобро баробар кунад яъне бартариро ба даст биёрад ҷеби бисёр олӣ иҷро кард ҷеб на инҷо одилхон умуман намегузорад боз як зарбаи мустақими дигар ки месазад инҷо боз нокдаун ҳисоб кунад довар аммо мутаассифона ҳисоб накард чун бисёр зарбаи мустақими қавӣ буд одилҷон арифашро дар кунҷи ринг гузоштааст боз бале боз ҳолати нокдаун аст бале боз ҳолати нокдаун акнун дар раунди якум як нокдаун дар раунди дуюм дуюмаш яъне ин ҳама ба нафъи вашгари пирони кабуд дошта одилхон фоқатҷон вилояти хатуни шаҳри кӯлоб вазни 67 килограмм аст ишора мекунад мавқеи худро дуруст бигир аммо инҷо офарин ҳасан як зарбаи мустақими дигар боз ҷеб бисёр хуб иҷро кард одилҷон инҷо одилхон акнун худро бисёр ҳолати хуб ҳис мекунад ва бештар масофаи пештавиро ишғол кардаасту ва зарбаҳоро қавӣ иҷро мекунад инҷо амаков Юсуф бинед фаъол гашт новобаста аз оне ки худ беҳол аст худ бемадор аст новобаста аз оне ки худ ҳоли афтидан дорад аммо ду зарбаи қавиро барои одилхон иҷро кард аммо одилхон низ бетараф нест инҷо бинед ҳарчи бештар бинед вазнгарон мешавад зарбаҳо низ қавӣ мегарданду варзишгарон бештар бемадор беҳол мегарданд инҷо як зарба ба бадан аперкот ҳарду зарбаҳо ҳарду варзишгар зарбаҳои пайдарпай иҷро карда истоданд ҳолати клинч аст довар бояд зуд онҳоро ҷудо кунад аз ҳам бале дар ин ҳолат онҳо мехоҳанд каме танаффус кунанд нафасро рост кунанд хастагиро бартараф кунанд аммо раунди дуюм ба анҷом расид бисёр хуб бисёр сурати баланд гузашта истодааст ин рақобат яъне ҷолибият дар он аст ки як раунди дигар моро дар пеш интизор яъне раунди сеюм ки бо ҳавас бо як самимият мо раунди сеюмро тамошо хоҳем кард чун ҳамин зарбаҳое ки дар раунди якум ва дуюм дақиқ иҷро гардиданд шояд дар раунди сеюм мо ҳолати нокдаун ё нокаутро боз бинем дуюм маротиба аст он якум маротиба буд ва дуюм маротиба ҳолати нокдаун бештар дар ин ҳолат амаков Юсуф дучор гаштааст раунди сеюм аст бинандагони арҷманд дувори марказӣ варзишгаронро ба маркази майдон даъват мекунад ва раунди ниҳоӣ оғоз мегардад амаков Юсуфҷон инҷо бештар акнун зарбаҳои пайдарпайро иҷро мекунад ва зарбаҳои аксуламал низ иҷро мекунад ҷеб ва як зарбаи мустақим бо дасти чап иҷро кард метавонист ки як аперкоти дигар иҷро кунад бинед фаъол аст инҷо дар оғози раунди сеюм акмал яъне амак Юсуф фаъол гашт ин варзишгар пирвани сурхдошта аст аз шаҳри душанбе хаста аст нокдаун
як зарба аз паҳлӯ хук иҷро гардид ва боз як нокдауни дигар. ин сеюм нокдаун аст. 6 7 8 9 албатта дувар иҷозат медиҳад. сеюм нокдаун аст. се маротиба Одилхон тавонист сарифашро ба нокдаун бифиристад ва ҳолати ноговор гузорад. новбаста аз фаъолии амак юсуф дамо ҳарифаш бешак шубҳа бартари кулӣ дорад. метавонад боз як маротибаи дигар ба тахтапушт афтонад ҳарифро. мутаваҷҷеҳ мешавем. ҷеб аперкот на инҷо хук буд аз самти паҳлӯ. аперкот набуд. як зарба ба бадан. осон акмал амак юсуфов ду зарбаи дигар иҷро кард инҷо. боз аз самти паҳлӯ 2 3 ҳасан Одилхон боз ду зарбаи дигар зарбаи мустақимро иҷро кард. сониҳои ба шумор боқӣ монданд. боз як зарбаи дигар. на инҷо фикр мекунам бо даст бо дастпоч зарба зад. инҷо дувар ишора кард ту бо оринҷани зарба зади Одилхонро. инҷо фикр мекунам агар дақиқтар назар меафканданд шояд боз як нокдауни дигар ҳисобида мешуд. амак юсуф инҷо рӯи гурезро мекобад. амак юсуф инҷо бешаку шубҳа бинӯяд хастаоби мадор аст. инҷо рӯи гурезро мекобад. Одилхон бо як зарбаи дигар. боз ду зарбаи мустақим. боз як зарбаи дигар. боз бинед 3 4 5 зарбаҳои пайдарпай дар иҷрои Одилхон. бо ин ҳолати нокдаун аст. мегӯни азиз фикр мекунам расман яъне 3 маротиба ҳолати нокдаун буд. агар ба дигар васила фикр кунем инҷо ҳатто то 5-6 маротиба нокдаунам буд. ҳасан мехонем ба ҳарду варзишгар. ҳасан мехонем ба ҳарду варзишгар. ва интизори хулосабарурии дуварон мегардем ки дар ин дидор барои мо маълум аст ки кӣ пирӯз аст. ки пирӯз аст ва ғолибият насибӣ. фурқатҷони Одилхон аз вилояти хатони шаҳри Кӯлоб гашт. пирони кабуд дошта. акнун бинандагони арҷманд вазни 71 килограмм бо мо мунтазир мешавем варзишгаронро барои рақобат кардан. инак вазни 71 кило. Весовая категория 71 килограмм. Weight категория 71 kg. Рефери на ринге. Мирзоҷонов Оятолло. Боковой судья. ягоне аз як бармегардем ба Айдаров Оризу. Мирзоҷонов рефери марказии ин дидор аст. Радуварони И в красном углу приглашается вазни 71 килограмм мо шуморо интизор аст ва варзишгаронро ба даъват мекунем. вазни 71 килограмм Давлатов Меҳроб аз вилояти хатлони шаҳри Кӯлоб ба майдон ворид мегардад. пешвоз мегирем ин варзишгар. Давлатов Меҳроб вазни 71 килограмм вилояти хатлони шаҳри Кӯлоб. Иоанни сурдошта.
Давлатов Мейроб ба майдон ворид гашт. омодаи рақобат аст. вазни 71 килограмм аст ва ҳарифашро интизор мешавем аз шаҳри душанбе усувалиев хуршед пироҳани кабуддошта ворди майдон. Усувалиев Хуршед, Душанбе. акнун ягоне азиз вазни 71 килограмм ва варзишгари пироҳани кабуддошта усувалиев хуршед шаҳри душанбе ба майдон ворид мегардад. баъд аз садои мусиқӣ акнун варзишгарон ҳарду ба ринг баромаданд. Бойцы на середине ринга. ба маркази майдон даъват мешаванд ва дувори кунҷи рефери марказӣ ба онҳо тартибот ва қоидаҳои дохилии майдонро мефаҳмонад ва акнун рақобат оғоз мегардад. Первый раунд. раунди аввал оғоз гардид. Давлатов Мейроб пироҳани сурх доштааст ва усувалиев хуршед пироҳани кабуд. аз маркази майдон рақобат шурӯъ мегардад. зуд варзишгарон ба якдигар зарба мезананд. як зарба бо оринҷ каме ба рӯи ҳариф расонд пироҳани сурх дошта. акнун рақобатҳо ҷолибтару ҷолибтар мегарданд. ду зарба ба бадан. на инҷо ман фикр мекунам ин варзишгари пироҳани сурх дошта Давлатов Мейроб каме шояд аз лиҳози техникӣ сустар аст, чун танҳо як ҳолатеро меҷӯяд ки ҳамон бо дасти рост мисли кувалд як зарба бизанаду халос. аммо ҳарифаш инҷо ҳарифаш усувалиев хуршед яъне аз лиҳози техникӣ фаъолтар аст, яъне усулҳоеро хуб инҷо бинед як сайдстепи зебо истифода кард аз паҳлӯи чап бо як гардиши зебо хук аз самти бар аз масофаи дур иҷро кард. як зарбаи мустақим. ман фикр мекунам агар идома додан гирад ҳамин гуна ё нокдаун мешавад ё нокаут ҳарифаш. бале бале бале. ҷолакай пироҳани сурх дошта ин варзишгар аллакай хаста аст, аллакай бемадор гашт дар раунди. ин нокдаун аст. ин зарбаи мустақиме ки иҷро кард. ин нокдаун аст. ҳатто омода аст ҳарифаш. ман аз ҳисоби анамин дақиқ ва устувор зебо будани зарба каме ба ҳаяҷон дода шудам. як зарба бинед, як зарба ба бадан
бо ду зарба чапрост ду зарба аз самти палух свинг ва хоб иҷро гардид. На фикр мекунам инҷо ҳарифаш меҳроб пирони сух дошта танҳо як зарба меҷӯяд, мехоҳад бо як зарба корро тамом кунад, аммо усулвалиев хуршед пирони кабу дошта бинед бо чандин зарбаҳои қавияш аллакай дуюм маротиба ба ҳарифаш рӯбанакдан фирист. мутаассифона ҳамин тавниз гашт. Бинед хуб баромад ба майдони варҷигар, хуб бисёр бо як иродаи қавӣ ба майдон баромад, аммо бо ин тану ман, бо ин китфону бозуи бузург натавонист ҳамин ҳарифашро шикаст медиҳад. яъне дар бокс на балки бозуҳои калону тани масалан бузург доштан, аммо дар бокс чолокӣ лозим аст, ғайёрӣ лозим аст. С явным преимуществом победу одержал синий угол. Бо ғолибияти соф нокаути техники ҳарифашро мағлуб гардонид Усувалиев. Хуршед аз шаҳри Душанбе пирони кабул дошта. Асан мехоҳад бисёр олӣ рақобат кард. дар як муддати кӯтоҳ тавонист ҳарифро ду маротиба ба нокдаун фиристад. мешуд ки ба нокаут фиристад, аммо худ қазоват кунед дар ҳамин навъҳои такрорӣ. бинеҷеб ба як зарба боз аз самти рост. инҷо зарба буд дар ҳақиқат, аммо чаро довар. Весовая категория 71 килограмм, вазни 71 кило. 71 kg. вазни 71 килограмм идома дорад акнун бинагони арҷманд ҷумъазода Муҳаммад Иқбол аз вилояти Суғд ва Бобоев Абдуаҳад аз шаҳри Душанбе. ин ҷуфти навбатии вазни 71 килограмм аст ки варзишгарон рақобат хоҳанд кард. акнун мо мутаваҷҷиҳи ин дидор хоҳем гашт. интизор мешавем дидори навбатиро. Рефери на ринге. Мирзоҷонов Оятулло, боковой судья Умаров Мерой, Мирзоҷонов Оятулло, Айдаров довари Борис, марказӣ, яъне рефери Марадасайнов марказии видео. Амин. И в красном рингу приглашается боец из города Кулябы Давлатов Мехроб. бинагони арҷманд бармегардем ба рақобати навбатӣ, яъне вазни 71 килограмм. ин ҷуфт яъне ҷумъазода Муҳаммад Иқбол аз вилояти Суғд пирони сур дошта ва Бобоев Абдуаҳад аз шаҳри Душанбе. Красный угол ринга Ҷумъазода Муҳаммад Иқбол, Сахнинская область. Синий угол ринга приглашается Бобоев Абдуаҳад.
шуда Муҳаммад Иқбол бошгари пирвани судошта назорати суҳбат дар майдон аст ва мо таваҷҷӯҳи майдон ворид шудани Бобоев Абдуаҳад аз шаҳри Душанбе мешавем. Варзишгар нест ба майдон аллакай ворид гашт. Акнун дувори марказӣ ишора мекунад ба ҳарду варзишгар то ба ҷойҳои худ гузаранд, то рақобат шурӯъ мегардад ва акнун ҳарду варзишгар оғоз мекунанд. қавӣ ва бо зарбаҳои пай дар пай шурӯъ карданд раунди якумро ҳарду варзишгар. Ду зарбаи дигар Асан. Дасти ҳарду дастҳои пеши янами варзишгарон дастҳои чапашон омода ҳастанд барои фиреб кардану дар ҳолати ногувор гузоштани ҳариф, яъне ҷеб истифода мебаранд. ду зарба аз самти паҳлӯ хук аз масофаи наздик иҷро гардид аз ҷониби варзишгарон ва як зарбаи мустақими дигар аз ҷониби Абуаҳад пирвани кабуд дошта. боз ишора мекунад ҷеб ва як зарба. суръати бисёр баланд дорад Наҷм варзишгар. ҳамин минвол соли каме аз таърих ёдовар мешавем. соли 2005 аз ин риштаи варзиш як зарбаи дигар иҷро гардид. Раҷаҳон Қурбон соли 2005 қаҳрамони Осиё дар шаҳри Вьетнам гардид, ки ҳамон соли 2005 боз ин навъи варзиш бокс махсусан дар кишварамон дар ҷумҳурии Тоҷикистон маъмултару бештар гардид. Анвар Юнусов низ соли 2008 дар бозиҳои Олимпии Пекин иштирок карда буд. ин варзишгароне ҳастанд ки аз соли 2000 инҷониб то соли 2010-15 корномаи варзишии худро идома доданд ва ба натиҷаҳои назаррас номил гардиданд. оҳиста оҳиста боз дигар қаҳрамонони аз риштаи варзиши бокс Бонуи Ғайюр Назвона Чӯрива, ки дар Лондон бозии Олимпии Лондон соли 2012 садори ҷоиза гардида буд, яъне ҷои сеюм. боз кишвари моро обрӯи нуфузи миллати моро баланд бардошт. яъне ин навъи варзиш, навъи варзиши бокс намуди маъмул гаштааст. намуди маъмули Кумитаи Олимпии Тоҷикистон аст, ба шумор меравад ва аз ҷумла бо ибтикор ва бо ташаббуси президенти Кумитаи Олимпии ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ки пайваста зери ташаббусҳо ва дастгириҳои президенти кишварамон ва ғамхориҳои президенти кишварамон нуфузи варзиши тоҷик дар арсаи ҷаҳонӣ
Второй раунд. Gaштааст. Яъне да 10768 иншооти варзишӣ ва 2412 толорҳои варзишию 84 маҷмӯъаҳои варзишӣ сохта ба истифода доштанд. Ҳама бо ибтикори президенти кумитаи олимпии ҷумҳурии Тоҷикистон, президенти кишварамон муҳтарам Амалӣ Раҳмон аст, ки пайваста дастгирӣ менамоянд. даври дуюм аст. бинандагони азиз, рақобат идома дорад. ҷеб дар иҷрои Муҳаммад Иқбол. ҳар ду варзишгар аз маркази майдон шурӯъ карда истоданд, яъне мавқеи пешсавиро гоҳе ҷумазод ва гоҳе Абдулаҳад ишғол мекунанд. ҳар ду варзишгар ҳолати клинч аст ва аз ин ҳолат месозад ки як апперкот ё ин ки хук аз самти паҳлӯ иҷро кунад. як зарба ҷеб ва як зарбаи мустақим дигар иҷро гардид. рақобати ин ду варзишгар на он қадар сурати баланд доранд ва онҳо аз мавқеи худ рақобат карда истоданд. бисёр эҳтиёткорона ду зарбаи дигар, се зарбаи пай дар пай ҳар ду варзишгар ҳамзамон онҳо бештар зарбао осон як ҷеби дигар иҷро кард, боз як ҷеби дигар ба ишками ҳариф. ҷеб ба рӯи ҳариф осон ҷавобан аксуламал ду зарбаи мустақимро иҷро кард. Абдулаҳад аз шаҳри Душанбе пиёни каб дошта, бинед дар канор гузошта ҳарифро, зарбаборон кардааст. на инҷо як зарба ба паҳлӯ буд. сониҳои бо шумор боқӣ мондааст. раунди дуюм ба анҷом расид. акнун мутаваҷҷеҳ мешавем ба навори сӯз карда шуда такрорӣ ва бо раунди сеюм. ишора мекунад мураббии ин варзишгар Абдулаҳад. перкот ва зарбаи мустақим як хук иҷро. албатта ин усул аст, як тактикаи хоси мураббӣ ба шогирдаш. ду зарба бинед, як хук, апперкот, ду зарбаи мустақим ва як ҷеб. дар баробари зарбаҳои ҷомазод Абдулаҳад низ устувор аст. акнун раунди сеюмро интизор мешавем. варзишгарон ба маркази майдон меоянд. Третий раунд. раунди сеюм. ҳар ду варзишгар аз марказ рақобат карда истоданд ва як зарба ба бадан ва як зарбаи дигар аз паҳлӯ хук. Абдулаҳад ин варзишгари пиёни кабо дошта
Dar raundy sim fault არ გაშბიდით სე ზარბა ალიფრო ბოგარდიში yani ვესლო side step pasi sar kardudu zarba ijro kard Yakdu, çap prost. Na, inđu, na. Inđu tasodufan ruflut. Yani, roti lagjish bazamina. Arsan yak zarbay mustaqim ilgari ijro kard. Abdullahat. Hulati klinch va zud az in hulat du zarba spahlu swing va khuk ijro kard Abdullahat jab uzak zarbay digar du zarbay mustaqim Abdullahat uz Acum șurgavo beștar gardit. Oh, amin hulati nagdam bud. Asamti bar khuk ijro kard bisur zarba qavi. Bajoghi. Arif zada Abdullahat. Jumazod in pirani surdoshta varishgar. Kapa. Tizor Michelin. Yudan Pushi. Vizachida. Jod Sonya boshmor boqim ondan vaqt var. Jod beshtar faul gardigan. Zarbahoy Aksolamalu paydar pay ijro kardam. Hulati klinchas juas yak zarbay digar. Shura misha. Az joni ham muxlison va ham murabiyon to boxir mebiyan ham injo chi sutki 5 sonya 2 sonya va 1 sonya boxi mondast. Раунди севни ба анҷом расид ва варҷигарон дастмашӯи худро бароварда истоданд то ғолиби ин дидор муайян бигардад. Инҷо бештар камарванди кабуд Абдулаҳад фолтар буд, аммо мо хулосаи дуворумро мебинем. Яъне дуворум чӣ гуна хулоса мекунад ва ки пирӯз мегардад дар ин дидор дар вазни 71 килограмм ва як ҷуфти дигар боқӣ мондааст то мо ба вазни 75 килограмм қадам гузорем. Единогласным решением судей победу одержал Бобоев Артур, синий угол. Албатта бидуна азиз бешак шуд ба гуфтан ба мо дидааст ки Абдулҳад Бобоев аз шаҳри Душанбе камарбанди кабуд бартари кулиро ба даст овард ва ғолиби ин дидор гашт. Ба даври дигар рухсат ёфт. Наврҳои такрориро тамошо мекунем ва интизор мешавем ҷуфти охирони вазни 71 килограмм. Рефери на ринге Умаров Мерот.
Боковой судья Айдаров Орзу, Омаров, Мейроч, рефери маркази Нидор. И в красный угол ринга приглашается Амонов Сайдикром. Вазня автоду 1 килограмм джуфти охирон. Амонов Сайдикром шари Душанбе. Пируани сурдушта. Мурди майдон мегардад ва Арифиу Ашуров Мухаммад. Аз вилати хатуни шари клуб. И в синий угол ринга приглашается Ашуров Мухаммад. Дар ҳамин вазн ҳарифи Амонов Саид Акрам, различные автояки шаид Душанбе, Ашуров Мухаммад, вилояти Хатуни шари клуб. Ринг мешавад. Ашуров Мухаммад, вилояти Хатуни шари клуб. Пируани кабуд дошта, акнун ба ринг ворид гашт ва мунтазири ин рақобат хоҳем гашт. Охирин ҷуфти вазни 71 килограмм аст ва бо ҳамин вазни ҷуфтҳои вазни 71 килограмм ба анҷом мерасанд. Ва боз моро дар пеш дигар вазн интизор аст. Первый раунд. Раунди якум оғоз мегардад. Варзишгарон дар майдон аст. Раунди якум. Як зарбаи мустақим аллакай ин имтиёз аст. Ҷеб аз ҷониби Амонов Саид Акрам. Бо як ду зарбаи дигар нокдаун ҳисобида мешавад. Нокдаун. На, инҷо мутаассифона. ҳамон ҳолате ки пештар ду-се ҷуфт пеш рух дода буд, боз мураббӣ дид ки ҳарифи шогирдаш бартари кӯли дорад. Аз ҳамин хотир рақобатро манъ кардан. Барои ҳифзи саломатӣ муҳимтар аст. мусобиқаҳо дар пеш интизор ҳастанд. Боз бошад. Явным преимуществом боксер красного угла Амонов Сайдикром. Ғолибияти соф ва нокаути техникӣ. Амонов Саид Акрам ғолиб гашт ва тавонист ба даври дигар рох хат бигирад. Ҳамин наври
такроро мо ҳозир мебинем чӣ гуна ин зарба иҷро гардид. Бале, ҳамин зарбаи мустақим сабаб гашт ки довар дидодро қатъ намояд. Як зарба буда сиёс. аслан варзишгарон ин ҳолат шояд варзишгар варзиш ин як дигар асос аст. Рефери на ринге. Сару либос мӯи сар Весовая категория 75 килограмм. Мавлудов Ибодулов. муҳориба кардан, яъне Боковой судья. Умаров Мейроч, Азимов Носир, Абибулоев, Саймамин, чашмаш бояд зор Сайхомидин. бошад ки бинад бо ки рақобат мекунад. Красный угол ринга. Приглашается акнун меҳмони азиз вазни Абдурахмонов, Мухаммад 75 Шо. килограмм. Вазни 75 килограмм ба майдон даъват карда мешавад. Абдурахмонов Муҳаммадшоҳ, шаҳри Душанбе, пироҳани сурх. Вазни 75 килограмм. ҳамин варзишгар Абдурахмонов Муҳаммадшоҳ. Красный угол ринга. Абдурахмонов, Мухаммад Шо. И синий угол ринга. Такрон Абдурахмонов Приглашается боец Муҳаммадшоҳ аз шаҳри Душанбе, горного пироҳани Бадахшан. сурх дошта Худобахшев Фарух. ринг аст ва Худобахшев Фарух бояд миқдори кӯҳистони Бадахшон пироҳани кабо дошта вазни 75 килограмм акнун ба майдон ворид мегардад. варзишгарон Худобахшев Фарух вазни 75 килограмм вилоят миқдори кӯҳистони Бадахшон. акнун ду варзишгар дар дохили ринг ҳастанд ва дувар Худобахшев Фарух. ба майдон даъват мекунад ба маркази майдон ва дидори навбатӣ оғоз мегардад. Вазни 75 килограмм. Абдурахмонов Муҳаммадшоҳ аз шаҳри Душанбе ва Худобахшев Фарух аз вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, камарбанди кабуд, яъне пироҳани кабуд. раунди аввал як зарбаи мустақим аз паҳлу. Хуб, инҷо ҳар ду варзишгар инҷо ҳар ду варзишгар чӣ усуле ки доранд
чӣ фикре ки дорам дар ҳамин ҳолат бароварда зарба зада истоданд. ҳолати инҷо ба дифои варзишгар рафтид зарба. Худобахш Фарух. осон инҷо ду зарба, се зарба, як зарба аз паҳлӯ Хук ва як зарбаи дигар свинг аз ин самти паҳлӯи рӯи ҳариф зада шуд. ду зарба зад, яъне сеюм зарба зарбаи мустақим буд аз ҷониби Худобахш Фарух. ҷеб ва як зарбаи дигар аз паҳлӯ иҷро кард Фарух аз вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон. пироҳани кабуд дошта. ҳарифаш Абдураҳмонов Муҳаммадшӯ аз шаҳри Душанбе пироҳани сур. зарбаҳои Муҳаммадшӯ бештар муаллақ ҳастанд. бинед умуман тақрибан ба нишон намерасанд. инҷо як зарбаи бисёр обдор ва қавӣ зада шуд аз ҷониби Муҳаммадшӯ. аперкот ва як зарбаи мустақими дигар бисёр олӣ. як аперкот дигар, аммо бениҳоят суст дар иҷрои Муҳаммадшӯ. бисёр ин рақобати заиф ҳам гӯем хато намекунем, чун зарбаҳои ҳавоӣ бисёр аст. дар ҳаво муаллақ ҳастанд, номуайян. инҷо гоҳ ба асан инҷо бале, инҷо як зарба аз паҳлӯ аз масофаи дур ва як зарбаи дигар аз самти чап. акнун бедор шудан, акнун фаол. рамди якум ба анҷом расид. инҷо Фарух метавонист ҳамаи ин корро дар рамди якум хотима бахшад, яъне ба анҷом бирасонад, аммо лаҳзаҳои такрори раунди якумро наварбардорон агар пешкаш бигардонанд, мо ҳамон ҳолатҳоро хоҳем дид. ҳамон интизори мунтазири раунди дуюм мешавем. бале инҷо ду се зарба бинед одатан раунди дуввум, second round. раунди дуюм оғоз гардид. варзишгар аз маркази майдон шурӯъ карданд. як зарбаи дигар. як зарба аз самти паҳлӯ Хук иҷро гардид. як бори дигар агар такрор шавад, ҳарифаш ба замин меафтад. бисёр зарбаи қавӣ дорад Фарух аз вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон. пироҳани кабуддор аст. Муҳаммадшӯ аз шаҳри Душанбе зарбаҳои номуайян аст, яъне дифоъ мекунад ва аз дифоъи кардаш бартарӣ намегирад. осон як зарбаи мустақими дигар иҷро кард Муҳаммадшӯ. ду зарба аз самти паҳлӯ Хук аз ҷониби Фарух. ду зарбаи пай дар пай, яъне ҳамзамон иҷро кард. инҷо ду зарба ба бадан аз ҳисоби бисёр хашмгин шудан Муҳаммадшӯ доварро ҳатто гӯш накард. инҷо набояд ин ҳолат набояд рух медод.
ҳолати клинч аст. Дувар бояд онҳоро ҷудо кунад. Осон. як зарбаи дигар аз самти паҳлӯ. як ду. каме Фаррух танаффус мекунад, таваққуф мекунад дар канори ринг. инҷо Муҳаммадшо номоян аст зарбаҳояш. боз ҳамон ҳолат ба ҳуҷум мегузарад Фаррух. як ду дар канори ринг. ҳолати клинч ба назар мерасад. яъне дуваронро як зарба дар ин дидор шояд ин тақдири ин дидорро ҳал кунад, аммо варзишгарон ҳоло хаста шуданд. як зарбаи дигар аз паҳлӯ. боз сония ба шумор боқӣ мондааст. каме дигар агар 30 сония дигар боқӣ мемонд, бале афсус раунди дуюм ба анҷом расид ва моро як раунди дигар дар пеш интизор аст. як раунди дигар моро интизор аст. навори такрориро мебинем. раунди сеюм аст. инҷо дар ҳамон нафари фарош, нафаре ки опои лағжонак будан инҷо тоза мекард, Фаррух лағжид. инҷо як хоки зебо аз паҳлӯ дақиқтар мерасид. боз аз самти рост. инҷо мо фикр мекунем Муҳаммадшо агар дар сониҳои боқӣ монда шояд ба замин биёфтад ё накдаун ё банакаут. як зарба перкот. инҷо Муҳаммадшо аллакай худро парешон кардааст. дар ҳолати ногувор аст. худ намедонад чӣ кор карда истодааст. Фаррух ҳушёр аст. Фаррух зарбаҳош қавӣ аст. Муҳаммадшо фикр мекунад, таваккал мекунад ва зарбаҳоро равон мекунад. инҷо дастҳо ба боло. як зарба. аммо ҳарду варзишгар қавӣ ҳастанд. ду зарба. се. боз 4. перкоти олӣ иҷро кард Муҳаммадшо, аммо ба нишон нарасид. ҳолати клинч аст. варзишгарон бояд ба қавли онҳо истироҳат карда истоданд дар ҳолати клинч ва дувар онҳоро ҷудо мекунад аз ҳам. як зарбаи дақиқ боис мегардад ки якеашон ба замин биафтад. аммо фикр мекунам бештар Муҳаммадшо. бале боз як зарбаи дигар аз паҳлӯ иҷро кард. Фаррух 2, 3, боз як бори дигар 4. инҳо варзишгарони сарсахт ин вазн ҳастанд ки ба замин намеафтанд. бисёр ҷолиб ва хатари бисёр калон ба сар, чун дастҳони онҳо ба замин поён фароварда шудааст ва ягон зарбаи якдигарро онҳо ба дифои худ намегиранд, танҳо ба рӯи худ, ба сари худ. сониҳо ба шумор боқӣ мондааст. инҷо тақдири ин дидор ҳал мегардад. инҷо боз
хук ва свинг аз паҳлӯ бештар иҷро мекунад Фаррух аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон пироҳни кабуди дошт. ده ثانیه دیگر بوز خوکی دیگر 2-3 اینجا من نمیدونم اینجا فکر میکنم یک ماشینی سبکروانی ماشینی گرانوزن رو آوردن لازم تو این گرانوزها رو برطرف کند. дар ҳақиқат то ба охир 3 раунд онҳо тавонистанд дар ҷои худ биистанд. раунди сеюм ба анҷом расид. ан ҳамин нафар Муҳаммадшо аст пирони сурдошта. ин кас Фаррух зарбаҳояш бештари зарбаҳо дақиқ буданд, ба нишон расиданд. Ва мо гуфта метавонем ки шояд Победу пачкам одержал Сидугал. албатта Худобахшов Фаррух вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ин варзишгар бо зарбаҳои қавии худ тавонист дар ин дидор пирӯз бигардад, яъне дар вазни 75 килограмм. Сипос ба варзишгарон. Акнун мутаваҷҷиҳи дигар вазн мешавем. вазни навбатӣ лаҳзаҳои такрори 3 раундро шумо мутаваҷҷиҳ бошед ки чӣ гуна Фаррух ҳарифашро зарбаборон кард. Весовая категория 86 килограмм.